вақте мо забонро асход кардем ва забонро пурра омӯхтем, шояд ки дар оянда мо ба ҳамон давлат равем ба қисми магистрант ё ки докторант PhD худро дар ҳамон давлат таҳсил намоем. Барои ҳамин сабаб мо инро иқдоми худ гирифтем ки ҳамин забонро омӯзем. баробари омӯхтани забони кореягӣ ба мо фарҳанг ва тамаддуни мардуми Корея омӯзонда мешавад, чунки аввали омӯхтани забони мо ва тамаддуни онҳо мебошад, вале аз маводҳои интернетӣ, манбаъҳо ва худ маводҳое гирифтем ки як фарҳанги аҷиб, ҷолиб, диданӣ, тамошобобе ба худ доранд. Ва мо тасмим гирифтем ки дар раванди дарс ҳамаи фарҳангҳо ва нозукиҳои тамаддуни мардуми Кореяро аз худ намоем. من در وقت‌های خالیگی همه فیلم‌های کریگی رو تماشا می‌کنم، ولی بسیار همین فیلم‌های کریگی آنها همه با دیگر زبان‌ها مثل با زبان فارسی و با زبان روسی ترجمه شدن و با زیرنویسی کریگی همه نشان داده می‌شوند و من کوشش می‌کنم که برابر تماشا کردن همین فیلم‌ها زیرنویسی آنها رو نیز خوانده توانم. از فرهنگ یا خوراک یا لباسای مردم کره نه قدر معلومات زیاد دارم، ولی کوشش میکنم که از معلمم پرسشم یا خود با واسطه اینترنت معلومات کافی گیرم، یعنی درباره سر و لباس آنها، درباره لباسای ملی، درباره خوراک، طرز تیار کردن خوراک‌های آنها. 이들이 공부할 때 본인들이 열심히 공부하면 두세 달 안에서도 충분히 이야기를 할 수 있을 만큼 쉬운 언어입니다. 그러나 이들이 노력하지 않으면 1년이 지나도 아무런 효과가 없습니다. 그래서 저는 이들에게 노력할 수 있도록, 스스로 공부할 수 있도록 쉬운 한국어로 수업을 하고 있습니다. 대학생들이 공부를 열심히 해서 1년에 2번씩 있는 토픽 시험이 있습니다. 이 토픽 시험에서 두, 요, 세를 받으면 한국의 대학에 장학금을 받고 갈 수가 있습니다. 이 장학금을 받으려면 토픽 시험을 잘 봐야 되는데, 이 시험에서 잘 보면 수업료와 또한 기숙사비와 그런 여러 가지 것들을 한국 정부에서 도움을 주고 있습니다. البته در شهرنامه‌ای که بین دانشگاه ما و سفارتخانه کره بسته شده است، در همون شهرنامه پونکت‌هایی هست که وابسته به در آینده تکمیل خصوصی هم آموزگاران و راه کردن دانشجویان، البته دانشجویانی که فعالیت خود نشان میدن زبان پورا از خود دستگیر کرده میکنند، امکانات وابسته به خود همین مرکز تامین کرده میتوانند که برای رفتن به یک مهلت معین از یک ماه تا مثلا 6 ماه وابسته تحصیل در خود همون کره در دانشگاه کره
шиносиён ба фарҳанги Корея дар худи Корея ташкил карда мешавад. Албатта мо дар вақти вохӯрӣ бо худи сафир ин масъала аз тарафи рейки донишгоҳ низ масъала маслиҳат гузошта буд ки дар оянда барои гузарондани такмили иқтисоди худи омӯзгорони равияҳои иқтисодӣ аз он ҷумла омӯзгорони IT технологӣ хоҳишмандон хеле зиёд ҳастанд. Ва аллаки рӯзи мо агар гурӯҳи ташкил кардагӣ ҳастем, 5 гурӯҳе ки мисол бо вуҷуди нақшаи таълимие ки аз тарафи худи марказ тартиб дода шудааст, дар як ҳафта 3 рӯз ба дарс забони кореягӣ омӯхта мешавад. ва агар имконият шавад агар мо ҳар рӯз монем, ман боварӣ гуфта метавонам ки ҳамин ҳар рӯзам вобаста ҳамун 4-5 гурӯҳе ки таҳҷил карда шудааст, боз гурӯҳҳои иловагӣ, яъне ки боз агар дар 5 гурӯҳ бошад, боз як кара дигар зиёдтар мешавад ки зиёда аз 10 гурӯҳ мешавад. ва нақша аст ки дар ҳолати агар зиёд талабот пайдо шуда, мо метавонем ки як симфониyaи дигар низ ҷудо кунем барои омӯзиши забони кореягӣ.